салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншалло бахайр бошад. духтарако навори имрӯза аз духтаро ана минамуд итальянски сангдороша мепурсиден. ина сангдорош духтаро бори нав омадай аҷоибот качества. баъд сер сангакан духтаро нархошон 230 сомон нархи як донаша. касе оптове мегире бояд ча арзон мекунем духтарако. ина расветка кош материалш итальянкай сезонияй ҳозир пӯшида меша духтаро. оранҷевый цвета дидем чиқа фасонай. нерам ҳамчунин ҳамаш 230 сомонӣ духтаро. нархи донаҳошон качи оптови бо арзон мекунем духтаро. духтарако нечада як ранги дигарай набинен дидед. духтаракай ина духтарако нигоҳ кунед.